салому алайкум ҳамватанони азиз. натиҷаи имтиҳони якум аз фанни биология барои танҳо синфҳои 11. дар ин имтиҳон баъзе хонандагон баллҳои хело пастро ба даст оварданд. хонандагоне ки аз 30 балл паст баллро ба даст оварданд, ин чунин маъно дорад ки онҳо хонандаҳои бемасъулият, беэътибор мебошанд. барои ҳамин аз волидайни онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки ба фарзандони худ бештар эътибор дода таъкид созанд ки бисёртар хонанд. дар ин имтиҳони 6 октябри соли 2022 гузашта хонандии беҳтарин дар байни синфҳои 11 дар моҳи сентябр ин мирбобоева сабрина мебошад. ва дар ин қатор дигар хонандаҳои беҳтарин ин маъруфбоев азизбек ва ашуров зуҳриддин мебошанд. хонандагоне ки аз 60 балл боло баллро ба даст оварданд, ин аз он нишон медиҳад ки онҳо хеле хуб дарсро аз худ карданд.